вакилони маҷлиси намояндагон аз тарҳи қонуне пуштибонӣ карданд ки идгардаки кӯдаконро дар тоҷикистон манъ мекунад. баррасии тарҳи қонун дар бораи танзими ҷашну маросимро сулаймон давлатзода, раиси кумитаи дини Тоҷикистон дар ҳузури вакилон муаррифӣ намуда, сабаби ин тасмимро тарбияи дурусти кӯдакон ва таъмини амнияти онҳо дар рӯзҳои иди Рамазон ва иди Қурбон номидааст. дар кумитаи дини Тоҷикистон ва маҷлиси намояндагони Тоҷикистон касе ҳозир нашуд дар рӯ ба рӯи дурбини радиои Озодӣ ин мавзӯъро шарҳ диҳанд. дар кумитаи дин гуфтанд тарҳи қонунро баъди ниҳоӣ шудан ва интишори расмиаш шарҳ хоҳанд дод. як вакили маҷлиси намояндагон ки нахост номаш бурда шавад гуфт, ҳадаф аз манъи идгардаки кӯдакон назорат ва таъмини бехатарии онҳост. дар парлумони Тоҷикистон гуфтанд риоят накардани талаботи қонун ва ё ба идгардак баромадани кӯдакон дар рӯзҳои иди Рамазон ва Қурбон муҷозоти маъмуриро барои волидайн пешбинӣ кардааст. манъи идгардаки кӯдакон дар шабакаҳои иҷтимоӣ вокунишҳои зиёдеро ба миён гузошт. идгардак як шодӣ як хирсанди кӯдакоа мақсад идгардакам ҳами хеманд кини бои та кӯдако мебуроям вай кӯдако ҳами қарӯза нигоҳ мекунад моҳ сол меояд ки ждат кинам идгардак шава буроем як хони хеш ҳамсоя равем. ягон бадӣ надора аку хеле агар фикр кини ид барои ҳами кӯдака инаким хай бо барои ҳами як мисол таълими тарбия мисол як вай чӣ дигар айда гардак хуб аст ин ху як равоҷ аст дар кули дунё уштукон мегардим калоном мом равоҷ дорем дар ватани худ дар ид мегардим пеш дӯсто хишовандо мерем. хай бошад бонақстар кӯдако хай хурсанд мешаванд. хай кунанд ин аз қадим мондагия ин кӯдако гардан идгардаки хурсандӣ барои кӯдако идгардак бошад. кӯдако бояд як хурсандӣ кунанд дар ид. ҳарчанд кӯдакон дар рӯзҳои иди фитр ва Қурбон ду иди мусулмонӣ идгардак мекунанд, баъзе коршиносони умури дин бар инанд ки чунин амал ба дин рабте надорад ва он ба тарбияи кӯдакон низ наметавонад таъсири манфӣ расонад. чаро як урфу одатҳое дар ҳар қавму миллате бармехезанд ки ино обу ранги динӣ мегиранд ва ин хоси фақат мо тоҷикон нест, яъне дар хеле ҷоҳои дигар хеле масоиле ҳастанд ки онҳо ҳам дар маросимҳои динӣ анҷом мешаванд, вале хоси ҳамун минтақа, ҳамун кишвар, ҳамун мардум ҳастанд ки ҷои дигаре дида намешаванд ва ин ба лиҳози шариъ ҳам каду мушкиле надорад. яъне баҳси идгардак кардан ё накардани кӯдакон чанд сол боз дар Тоҷикистон идома дорад. ин мавзӯъ дар аввали моҳи апрели имсол баъди расонаӣ шудан як номаи вазорати маориф ба мактабҳои кишвар бештар доғ шуд. он замон баъзе фарҳангшиносон гуфтанд идгардаки кӯдакон хилофи урфу одат ё фарҳанги миллии тоҷикон набуда, баръакс чунин амал меҳру муҳаббатро миёни одамон бештар мекунад.